Салом, имрӯз дар бораи чӣ гуна шаҳрвандони Тоҷикистон барои дуюм бор сеюм бор омадан қачшон одам оварда метавонанд барои кори мавсимӣ дар Британия камтар маълумот битам. Ва чӣ хеле ки медонистем соли 2021, 22 то 24 шаҳрвандои Тоҷикистоне ки мисол якум бор дуюм бор кор мекарданд метавонистанд ки қачшон боз одам биёранд через компанияҳое ки официально шаҳрвандои Тоҷикистона қабул мекард пешвақт. Аммо айни ҳол аз сабабе ки бисёри шаҳрвандони худмон, яъне ки шаҳрвандони Тоҷикистон бисёри вақте ки Кирилл Мартиненко менеҷери компанияи CSPA ё ки бигем Конкордия вақте шаҳрвандора возможност дост пешвақт ва айни ҳолам яъне ки имконият дод ки боз дӯсту бародарои худшона биёранд, аммо мардуми тоҷик аз ин чиз истифода бурда масалан хоб бародарои худшонаое ки одамоеро ки намешинохтанд тариқи группаҳо пул қатӣ меоварданд. Масалан мегуфтанд ки 20 000 сомон битен ё ки намедонам 15 000 сомон битен гӯё ки мегирифта ба Великобритания меоварда ки ин чиз сабаб шид чандин ҳазорҳо шаҳрванди Тоҷикистон дар фреб хӯрд ё ин ки баъзе одамо фреб нахӯрдану дӯстову хеш таборошон овардан ба пул овардан, аммо омадан дар ферма ҳамун пуле ки дар посредник ё ки одамоеро ки имконият дода буданд дуюмбора қачон омадагӣ биданд ҳамо пул талаб кардан гирифтанд дар ферма кор накарданд ва ана ҳамин чиз сабаб шид ки шаҳрвандони Тоҷикистон нелегал шиданд. Ва айни ҳол бошад ҳамин чиз сабаб шидага ки дигар шаҳрвандони Тоҷикистона имконият наметиҳанд ки дуюмбора ё ин ки сеюмбора омадеста бошанд ҳатто яъне ки шаҳрвандои дӯстову бародарои худшона биёранд ё ки даже оилаҳои худшона биёранд. Ба ҳамин хотир илтимос ягон касда бовар накунед ва айни ҳол бигем 20 май соли 2025 аст ки видеоро кардесам, ягон гуна компания неста ки шаҳрвандони Тоҷикистоне ки дуюм бор сеюм бор рафтеста бошанд ба Великобритания барои кори мавсимӣ ҳамроҳи худшон боз ягон дӯсту бародаршона биёранд. Ҳамин чиза уже манъ карда гастанд, ҳамин чиз нест ва илтимос ягон касда бовар накунед ва дар группаҳо ба ҳеҷ кас пул надиҳед ва бовар накунед. Ва баъдан группа Telegram ори влога чӣ хеле ки мебинем бародароҷон дуроин ҳаминҷа маълумот мешавад ва ана ҳаминҷа закреплёни сообщение дар саволҳои худтон фақат ҷавоб мегирем бародарҷоно бе пул аз дари группа маълумот. Ори влог дар ҳамин группа Telegram бизанед, дар поиски Telegram иншоалло дар омада маълумоти пурратар бе пул бигирен. Ассалому алайкум аз Лондон.